салому дуруд арз мекунем ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, меҳмонони олиқадр, падарон, модарон, бародарон, апа ва хоҳарони азиз, қадами ҳар яки шуморо ба ин шоми пур аз меҳру муҳаббати ошиқона, ба ин шоми висол хуш омадед гуфтан ноди дида тоҷ бар сар мехонем ва мегӯем хушо домоди ҷон тӯяд муборак, хушо домоди ҷон тӯяд муборак, гули хандони паҳлӯяд муборак, нишаста паҳлӯи ту бо тавозу гадои чашму абрӯяд муборак. Гуларусак ба ин хонадон омадааст, гуларусак ба ин хонадон омадааст, ба ин хонадон ба як умеду армон омадааст. тӯятон муборак бошад шоҳ малика. ба шумо иҷозат, мараво ба ҷои худ нишинед. ва азизони дин, иншон дар хизмати мову шумо яке аз санъаткори ҷавону хушсадо ҷаҳонгирҷони собирӣ омаданд то ин ки бо сурудҳои ҷаззобу дилангез таби мову шуморо болида бигардонанд. аввалин сурудро барои ҳамаи модароне ки дар ҳамаи ҷо нишастанд ҳамчун пояндози тӯёна тақдим мекунем. марамат ҷаҳонгирҷон, бароят мегӯям биё биё то гул барафшонем ва май дар соғар андозем, фалакро сахт бишкофем ва тарҳи дигар андозем. агар ғамлашкар ангезад ки хуни ошиқон резад, ману соқӣ ба ҳам тозем ки бо ниёдаш дигар созем. ташаккури зиёд газибойҷон барои чунин як навори зебо. зинда бошанд акӯи азиз. марамат базм давом дорад, пазиро бошед.